дӯсто, боз як бори дига салом. Тамошо кунед, ин ҳози нав видео стрижкаи нава задим. Боз як обращение дорум барои ҳам ватано, ҳам отонда. Хеле обращение. Например, ягон стрижкая дидан хоҳед, ягон желание бошад, мисол акаи Дилмурод ина хеле стрижкара як видео кун, да, желание хеле ки видео мефорад бароятон. Комментария нависен, ман ҳаракат мекунам, ҳам хеле моделое меёбам. Хеле ки мисол мӯи сарошон зиж бошад, да, рус блондин бошанд. Ҳамин хел стрижка зан, например, расмоша партоен, як тамошо кунем, гӯяд чихел зад, чихел пас кардан дар кор. Ҳамоҳоро мекунам, видео мекунам, мепартом. И второе, бо расмотона бошад, агар ки желание бошад, расмотона партоед, агар ягон маслиҳат дар кор бошад, гӯя ки ҳамин сари ман, мӯи ман ина хеле чихел савед мети акаи Дилмурод ки ман пас кунам, баъда чихел савед. Ҳамин хеле ки желание бошад, любой хел мӯи сар, любой хел форма головая, формаи сара расмоша гирон партоен, комментарияда нависен, мисол, например, чихел маслиҳат мети акаи Дилмурод, ман чихел занум мӯя, гуфтам ин савол тен мада, ман ответша менависум, формаи саротона мебинам, мегӯм чихели стрижкаҳо шумода мефора, чихели намефорад, ҳамаша гап мезанем, худо хоҳад видео мекунам. Барои ҳамин бачаҳо лайка зер кунен, репост кунен, бачаҳода дастгирӣ кунен. Худо хоҳад иншоалло ҳамин видеоҳои нав ба нав партофта меистем. Дар амони худо бошем.